имтиҳонҳо барои наврасон аксар вақт манбаи стресс ва нигаронӣ мешаванд, хусусан имтиҳонҳои муҳими давраи мактабӣ ба мисли имтиҳонҳои хатми мактаб ё дохилшавӣ ба донишгоҳ. омӯзиши дурусти омодагӣ ба имтиҳонҳо метавонад ин стрессро коҳиш диҳад ва натиҷаҳоро беҳтар кунад. дар дигар давлатҳо равишҳои таҳсил ба имтиҳонҳо таълим дода мешавад. тартиб додани нақшаи омӯзиш, истифодаи фосилавии такрор, гузарондани санҷишҳои худӣ ва ғайра. дар мо низ бисёриҳо майл ба шабзиндадорӣ пеш аз имтиҳон доранд, яъне дар дақиқаи охир меҳнати сахт мекунанд. ин усул ҳам натиҷа медиҳад, аммо хеле хастакунанда аст ва маълумоти омӯзонидашуда зуд фаромӯш мешавад. барои омодагӣ беҳтар аввал бояд вақт дуруст тақсим шавад. масалан, агар пас аз 2 моҳ имтиҳон аст, наврас бояд аллакай нақшаи ҳафта ба ҳафтаи такрори маводҳоро дошта бошад. волидайн метавонанд дар ин ба нақшагирӣ ёрӣ диҳанд. якҷоя муайян созанд, ки чанд фан имтиҳон мешавад ва ҳар ҳафта чӣ қадар мавзӯъҳо бояд такрор шаванд. дуюм, муҳити мувофиқ эҷод кунед. ҷойи хониш ором, равшан ва бидуни парешонӣ бошад. телефон ва телевизор ҳангоми хондан бояд канор гузошта шавад. метавонед қоида ҷорӣ кунед, ки масалан аз соати 6 то 8 бегоҳ вақти омӯзиш аст, ки ҳамаи аъзои хона овози телевизорро паст мекунанд ва корҳое ки садо мекунанд намекунанд. сеюм, усулҳои фаъоли хонишро истифода баред. танҳо хониши матн кифоя нест. бигзор наврас худро санҷад. суолҳои тестӣ ё навиштани конспект кӯмак мекунад, ки маълумот мустаҳкам шавад. инчунин фосилавӣ хондан на ҳама чизро якбора самарабахштар аст. пеш аз имтиҳон шаби охир ҳатман бояд хоб кунад, то мағзаш истироҳат кунад. мумкин аст ҳамроҳ техникаҳои оромишро ҳам истифода бурд. масалан, машқҳои нафаскашӣ барои коҳиши ҳаяҷон пеш аз дохил шудан ба имтиҳон. бо риояи ин тадбирҳо наврас на танҳо як имтиҳонро, балки тарзи омодашавӣ ба ҳама имтиҳонҳои ояндаашро меомӯзад, ки дар донишгоҳ ва ҷойҳои корӣ низ ба кор меоянд. назари шумо дар ин бора чӣ гуна аст? сарпарасти барномаи мо ширкати Линдавид мебошад. Иммунитетро баланд, ҳар кас истифода бурд ҳатман мешавад писанд.